салому дуруди бепоён дӯстон азиз, шом бахайр, худо ҳифзтон кунад. Бародарои азиз, ҳар як коре ки мо мекунем ба хотири худо мекунем, яъне ки фоидае ки ба ҷомеа, ба мардуми ғариби худмо дар шаҳрҳои Москва ва Московская област мерасонем, алҳамдулиллоҳ фоидаи ҳамаи мо аст, фоидаи ҳамаи мусалмонон ва хусусан тоҷикҳо ҳастанд. Мо барои шумо ҳаракат мекунем, шумо ҳаракати шумо чия? Як дуои нек, ҳамун як лайк, комментарий вақте ки мегем, яъне то распространение шава, ҳамун видеоро бибинанд. Беҳтаре мо ки реклама мекунем, ай рекламашу мегирем, ай ягонташ намегирем. Ба ҳамун хотир бародаро вақте аз мо хоҳиш мекунам барои дастгиришон, штоби баъзе одамо намедунанд, ба ҳамун хотир моро ҳам ҳаракат мекунем ки паҳн кунем дар ҳамин саҳифаи дорем муваққатан ютуб и ҳаёт ҳамаш, яъне ки времияи ҳамаш аз байн мерава. Ба ҳамун хотир бародари азиз, рақамое ки мондагиянд Проспект Мир ҳам дуо мехонанд, ҷинхонӣ мекунанд, ҳамин дига чӣ мекунанд, ҳиҷома мекунанд. Бародари худмона занг бизанед барои кадмет хай масъалаи ҷинхони руқя касе ки медонад, барои ҷинхонӣ бародарам ҷа мехонанд, гуфтанд хай ҳам ҳиҷома мекунем, дуо мехонем, бочка, дору, пура ҳама чиза доранд. хулоса худованд ҳифзтон кунад. Ассалому алайкум. дар ҳаққи мо дуогоҳ ка баха ягон чӣ гуфтем аст? саломон бошед. хуб дӯстони азиз, дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, дар ҳаққи мо дуо кунед. хуб من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله المسلمين ويحيط الله الحق بكلماته ولو كره المجرمون فلما ألقوا قال موسى метрои Проспект Мир, бачо қори, кор, ҷинхонӣ, сева хурду хӯрок, ҷои хоб бекор. плюси бо доруҳошон, плюси бо бочка мочка. ин кто?